салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои замин ва замин мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестен, подписатсия кунед, лайк монед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳои мо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сума. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Корвон. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 36 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 93 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хонаи ниҳоли коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Чортуд, дар ноҳияи Сино дохил мешавад. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 33 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 142 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хонаи ниҳоли коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. доми 6 этажа мебошад. инак замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Жупром. 6 сотиқ замин, фундаменти гирди хона рехтагӣ тайёр мебошад ва 2 мошин санг дорад дар ҳавлӣ. обаш камтар дуртар мебошад. свет ҳастак. ҳуҷҷат дорад. фурӯхта мешавад бо нархи арзон 30 000 сомонӣ бо савдо мешавад. дар наздикиш мактаб мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамҳошон имо WhatsApp доранд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 37 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи арзон 85 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% карда медиҳанд. хона насиб карда бошад, моҳи сентябр тайёр мешавад. харидори аниқ бошад. рақамҳош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. 3 хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 61 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. ремонти хуб дорад хона. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона срочно фурӯхта мешавад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар сентри ноҳияи Вахш. 2 хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонти хуб дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар назди хона мактаб, стадион ва беморхона мебошад. харидор бошед, марҳамат, срочно хонаро фурӯхта мешавад. аз номи канали мо гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. аллоҳи меҳрубон аз ҳар як кадоми шумо розӣ бошад. ина хонаи замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаӣ. 6 сотиқ замин, хона бо подвалаш 2 этажа мебошад. 5 дар хона бо калидор, баня ва 2 хона дар подвал дорад. зиндагӣ мекунанд. об, свет доимӣ ҳастак. ҳуҷҷат дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. гирди ҳавлӣ маҳкам мебошад. дар наздикиш магазин мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамҳошон имо WhatsApp доранд.
ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, кӯчаи Калелин, дар назди мактаби рӯдакӣ. Сехонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 55 метр квадрат мебошад. фарохта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳошамаш 100%. хона ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз. худо нигаҳбонтон бошанд. сарбаланду обод бошед.